Телефони Infinix Hot Chill Pro. телефони Infinix Hot Chill Pro ҳозир барои шумо обзор кардан мегзарем. Процессориш ки Mediatek Helio G99 ва телефони Infinix Hot Chill Pro қатъи телефони Tecno Spark 20 Pro ҳардаш як хел дизайн дорад. Ҳама чизе ки телефони Tecno Spark 20 Pro дорад иран ҳамун процессор, камера ҳамаш яга. ва пеш аз видео тамошо кардан бошад дар видео якта лайк мемонед, дар канал обуна мешавед, дигар обзорҳо бошад дар YouTube канали Realphone Moskva ҳаста, метавонед тамошо кунед дигар моделҳоро обзор кардагем. ва ҳозира имрӯза обзор бошад телефони Infinix Hot Chill Pro аст. 5000 мАч батарейка дорад, 108 мегапиксел основной камераша, фронтальный камераш бошад 32 мегапиксел ва ин телефонҳоро бошад камераша, фронтальный камера, основной камера, бозӣ кардан да бозии PUBG, бозии мошинбозӣ, короче полни барои шумо тест кардан мегзарем. барои ҳавай дар видео лайк мемонем, видеоро то охира тамошо мекунем. ин телефон бошад 5000 мАч батарейка дорад, корпус пластмас, пай даст намеорад, матви ва ҷои зарабнақш бошад ай поён Type-C, ҷои наушник дорад ва ай поён ва ай боло колонка дорад. хеле сета камера, якта дига спичка фонарига иҷа аст. ва дадри коробкаш чи аст? коробкаи сабз ва 256 гигабайт памят дорад. пештарак биё ва фронтальный камераш бошад, метавони парол монӣ Face ID. ин бошад телефони Infinix Hot Chill Pro 256, оперативка 8+8, NFC поддержкаш мекунад, процессор Mediatek Helio G99. пештара бибранд ва дри коробкаша нишон метем. ин бошад 108 мегапиксел основной камера, 32 мегапиксел фронтальный камера, 120 ГГц HD Plus дисплей экранш кор мекунад, 33 ватта бистра зарядка дорад ва 5000 мАч батарейка дорад. ва информация ки дар болои коғаз навиштагиам. Анҷада бошад дар дри коробкаш якта чехоли прозрачный аст, прозрачный ҳам хеб. ва ин заводскои дар дри коробка мешавад. документҳои Infinix Hot Chill Pro, кичка намехонаша ира ва симак барои симкарта ҳуй карданак, даруш задагӣ пилонка узе ҳаста ва ини бошад 33 ватта бистра зарядка ки дар муддати 1 соату 20 минут, 1 соат 10 минут ай 0 то 100 пур мекунад. қатъи кабелаш ҳаста. ва ҳозир тест мекунем бозӣ да камераша, ҳозир ҳамаша тест мекунем ва шумо дар давоми видео мебинед. агар ки шумо дар телефон дар кор бошад, дар номерои рӯи экрандаги алоқа мебироед ва мо бозиҳои шарикомона давом додастем уже. ай ҳамин рӯз сар мешавад дар ҳамин шарико падаркаҳоро пур карда бо ҳамун бозии пешинамона давом метем. агар ки одамое ки нав омадагиян канали мо, касе ки ай магазини мо якта телефон харидорӣ мекунад, соҳиби бо якта дига падарка мешавад. дар дри падаркаҳо чи аста? мисол соатҳои дубаяк, наушникҳои беспроводно ки 1500 сар мешавад ва бисёр чи аста. ҳозир ҳамаша гуфта нагзарем. дар давоми видео состахтон дидан мегирен. короче пайгирӣ карда равен дар шорсо. касе ки ай мо телефон харидорӣ мекунад, падаркаш қатъи дода рафтан мегирад. воз бошад мо як бозӣ скачат кардагем. iPlay Market бозии амхали кар, мақсад мошинбозӣ, как гонка кардан, амхали гаштан, туда-сюда кардан. воз мебинем, проверка мекунем чӣ хел экранш кор мекунад дар бозиҳое ки 200 мегабайт аст. воз медроем зарур и рафтем. тарзи коркуниш экранаш хеле бинем ва дар комментария нависем чӣ хел кор мекунем. дар фикри нафи ай пеш да даст бихапем ва реальни бо дигар чем ай видео контрол кардан ёфтам. реальни бо дигар бо тарзи толфреш, тарзи садгастиш, реальни бо дигар. ну дар комментария нависед Infinix Hot Chill Pro чӣ хелай дар бозии мошин 200 мегабайт аст. вай бошад мо бери буромадем барои тест кардани камераш бе микрофон.
телефони Infinix Hot Chill Pro 108 мегапиксел камера дорад. Ана бошад оз мо сиёмка кардем ба телефони Infinix Hot Chill Pro 108 мегапиксел, фронтальни камера бошад 32 мегапиксел ай. Вот тарзи сиёмка карданаш оз мо сиёмка кардем ба телефони Infinix Hot Chill Pro 108 мегапиксел, фронтальни камера бошад 32 мегапиксел ай. Вот тарзи сиёмка карданаш мо бе микрофон бериб омадагем. Вот дар бери торговый центр Зелёный. Ана бошад фронтальный камера 32 мегапиксел камера дорад. Тарзи камераш ман мегум дар ҳамиқа нархи телефон хеле соз сиёмка мекунад. Микрофонашам соза. Ну дар комментария нависен ки чӣ хеле микрофонаш. Ва и бошад мо ба иса сиёмка кардем телефони Infinix Hot Chill Pro ра. И бошад основной камераш 108 мегапиксел стабилизатор шахтон баҳо бутен ки чӣ кор мекунад. Вот дар рай истодагем ва микрофон без микрофоне мо тарзи сиёмка кардани 108 мегапиксели Infinix Hot Chill Pro. Вози бозии PUBG-ро проверка мекунем барои шумо. Версияи навш хелеша бозӣ накардем. Бозии навшам мебинем ба баҳонаи телефони Infinix Hot Chill Pro. Мо як саат реклама тамошо мекунем. Ва настройкаш мебирем телефони Infinix Hot Chill Pro марам якум бор дидам дар настройкаш чанд FPS мебардоштан шаҳози ҳамаша мебинем. Ман звук камера бикушам. Ва иҷа бошад рафтем висока плавно мемонем ултра. И бошад 45 FPS мебардорад. Ултра плавно лобирам бошад амхе настройкаш мекунем. Шамушад ҳамихе. Вот настройка кардем шидем телефона. ва метонем бозирам кунем. Вот тарзи экран кор карданаш. ва инамо фромадем ки та картаи нава мебинед ба я баҳона чихе картҳои соз дорад надорад. Wi-Fi free деси. Следующая станция Бутырская. вақте ки шумо дар стансияи Бутырская мерасед, ай вахиди сеюм ва чорум ба берун мебуроед. Вахиди сеюм ва чорум шуморо ба тарафи торговый центр Зелёный раҳнамоӣ мекунад. Ай лестница полни ба боло мебуроед ва тарафи даст чап гардиш мекунед. Дар иҷа бошад сеюм ва чорум вахид нишон дага, шумо тарафи вахиди чорум ба берун мебуроед ва гардиш мекунед. Баъди гардиш кардантон шумо аллакай торговый центр Зелёныйро мебинед ва дохили торговый центр Зелёный кишиден, шуморо магазини Realfon пешвоз мегирад. Марҳамат дорам, ода харидтонро ба анҷом расонед. Омодаи шуморо интизорем.